салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст. Паплинои гил майдаи хуш рӯаки доинги духтаро 3 метр 60 сомон. ҳозир расветко беҳад бисёре ҳамаша нишон метиҳам. На духтарако барои модаро паплинои сабзи гил майда. Диден? Сабзи талха баргай духтаро се ранга, камтар телефонда рангаш паст омада, раст ёд гирен. 3 метр 60 сомон духтаро. Нархи донашам ҳамие, обтуншам духтарако ҳамие. Ина духтарако бо як ранги кабути дигар, ина пеш нишон метиҳам, айдур дига химетобад. Наздикишана е. Ишам аҷоибот хушрӯ доингои хеле ғавсака духтаротун как нестан я. Конкретно хеле дура марҳамат WhatsApp дар рӯи экран нависин. Доставка дорим. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон Сити Катерос миёин, якум қатор, ҳафтум сектор, 22 контейнер. Ина духтарако бо як ранги хушрӯи дигар нигоҳ кунем барои модаро, барои бибиҳо. Ишам гилмайда ҳамчунин паплини доингай духтаро. Як доинге ки шушта мепӯши духтарако. Ин духтаро паплини гилмайдаи сиёҳ мепурсиден духтаро. Ҳозир аё бо ранг беҳад бисёра ҳамаша рости кушода нишон дода наметавонам, баъзеашон партофта бепартоем бибинед. Ирам ҳамчунин духтаро 3 метр 60 сомон. Ина духтарако бо як ранги гразнорозви фасони дигар. Аё фақат бесанг дорем духтаро. Духтарако оранҷиви глакома мепурсиден. Надоштем, аллакай боз овардем, айни ҳол дорем духтаро. Ҳозир бо иҷоза чанд расветка дигаре. Я зардана я. Ин ирам духтаро беҳад паплиниш хушрӯй. Дубайскиё ирам 3 метр 60 сомон духтарако. Ирам сирхшам дорем духтаро, зарчам дорем. Ирам ҳамчунин сирхам ля бор метиҳен. 3 метр 60 сомон духтаро. Ана духтара бо як ранги дигари сангдораи сангдорш 120 сомонай. Ба духтарако гилои қаламфир дорем. Нигоҳ кунед, се та расветка ҳай, ҳа? Савзам дора? Ай гилкаҷа. Ирам ҳамчунин духтаро 3 метр 60 сомонай. Чанд та ранг дорем холас. Фиолети барои модаро. Рангзач барои духтарако. Сабзи талхабад. Баъд ин қаламфиртако бо ҳаста духтарако нигоҳ кунед. Сабзи нишон додам айнаҳа. Қаламфирта ям гиликаҷа карочи дора ям хушрӯй. Ҳамчунин 3 метр 60 сомон.